دوستان عزیز امی مسئله امی باشنیده مقصد که ما زیاده 10 تا خیلی تخته قطی کردگیم باشنیده کارکاسچا یک تا نوار داریم در امی کانالمون بسیاری باید سوال دادین برای امی باشنی نه یک تا دیگه ساخته استیم اوجه اکا تیار شدگه کراسکاش میکنیم اوزی برای بشکه یک تونه دایی نواری که ما پرف دادیم بشکه 500 لیتر مونده بودیم دایی یک تونه میمونیم یک با یک نیم باشنی را سبیرات کردگیم اوزی کراسکاش میکنیم خلاصی گپ که دوام نوار را تماشا کنیم شتابی رسخات همشه بفهمونم همشه همجا میگم بفهمید باقی دیگه چی سوال میشه در کامنتر بنویسین دوام نوار را تماشا کنیم ای башни айна ба тахтаҳои саркофка кардагим уҷада ба таҳа каги бидем я навори дигада иҷада и 13 иҷаш ба 3.5 хулоси гап ки хай иш ай 50ка айда була кардагим и 50ка 50ка айда була кардагим и паравара хулоси гап ки амиҷа бараш тозаш як 5 ана иҷара дарозиш тозаш як 60 хулоса як ним ба як расчоти бушка як тонае наш шкоф кардагим иҷа бонгай дарам тор бонг кардагим ки як и хидиш ҳози ай ана ҳами замин ай стяжкаи ҳози тори бонги оғил меган тори кришаи аму мақсад ки слишком буланд ҳози айнами ай тори ами то аму стяжкаи ҳавлира 7.5 метрай хай краскаш мекунем бушка мушка мебурорем сантехники дабаня нишонтон метем ки бенасос хеле давлени дора як слой краскаи маслини мокри асфал нисбат задагим задмишнав хулоси гап ки ягон соатак диста баъд боя бирга мезанмиш барои ки рози гармай тез хоқ мешава ду слоиш мезанем баъдан бушкара мебурорем ана кози тои хоқ шудана мерем бушкара нишонтон метам ки бушка мақсад ки чӣ хел печондагия чӣ хел крагия бушани ногуфтан намонем актона дарлон стиклават печондагием ина нигоҳ кунем полни скотч хати матат кардагием таҳ тор вакруг ҳама ҷӯша бушкара инаиҷа дар даънаки кардагиам ира 32 хати иҷа обр мешава анаиҷа 32 хати ов и сини баня мерасин душавосин термикс айҷа мерава вақте ки айҷа пирш карди и ай бари даънаки айҷа мереза мефаҳми ки пиршида мекиши насоста анами ана бушкаи яктонаҳое ки ду рулон стиклават ду слои печондагием як рулон як слоида мерафта ма ду рулон гирифтам ду слоиш задагием айна бушка анамбар бировардамаш торда ай болош як бор хе клёнка мемонам баъд клёнка ягон намада ягон қолина ягон пластиканара мемонам баъд мебандам бушка хулоси гап бо давоми навора тамошо кунем достони азиз бушкара бировардагем чӯта пеш наёместа азе бушкара бировардагем тори бонги оғил дай мақсад ози ай тор бомерам нишон медам достони азиз бушка на бушка дарам тори чи ай тори кришаи бондай тори кришаи калонда ози ай пеш бомерам бушка биродаира дӯстон полни
мушка дар тор қарор дорад. На инаш термикс рафтагиай уш барои пур карданай. хоб ки боша ҳозир на тамошо кунед. мушка ина башни худо хоста бошад даруна нишонтон медиҳам. баъд мақсад ки чӣ хел напор дора. ҳозир пур нест. 200 литр дора, 220 литр дора. амурам боя 80 литриш дар чӣ рафт? термикс дарафтагия. холас гап ина башни ва чӯ термикс уна шланге ки айтор нишон додем ки термикс меравад инҷа омаги ҳама турбаи 32 айн инҷа омаги сразу 15 штаги ҳама 32 айна инҷа омаги сразу син дурун омадаги на турбае ки барои об пур кардан ина тақати омадаги ина ҳаст. ина шланг задаги мақсад ки то качай да насоси кардан он намда об пур мекунем, качад мекунем. на бушка уҷа ана ки и термикси 80 литраи аристонай. ина ки диде и крайники оби хунукай оби гармай и крайники галаони оби хунукай. хулоси гап ки оз даруна бо мебинем. даи даруна ки на установка кардагем. ҳозир шумо нигоҳ кунед. ина ки ҳозир кулчат мекунем тору биша. мушка ясуна ки оли пур неста. нигоҳ кунед бенасос нигоҳ кунед. шода парвез бенасос ина бенасос ина тавли миша дидем. бенасос аст. як тона ина ки хела буландш кардагем. оби гармша оли кулчат карди нестем термикс киштаги аст. масалан оби хунука нигоҳ кунед. оби гарма кулчат кунем кам тараки дигар давлемиш зиёд мешавад. нигоҳ кунед бародаро. холоси гап ки яке аз пешоҳояти чӯи ки шумо дидед ки мо чӣ хел сабират карданем. ина будаг навбати башни мо ина сместители 250 сума. хоб хулоси гап ки ина хеле башни буд навбати мо наворо дастгирӣ кунем. бо пешниҳоди шумо мекунем дига усулош қати. дӯстони азиз ами башнира ма дар як рӯз хидм тоқа сабират кардам. хидм тоқа мақсад ҳама ами чӣ хел тамошо кардем. полни падкулчатш кардам. ҳамаша хидм рафтам харид кардам. хулоси гап ки обши инҷа ай тахтахариш то краскаш то ҳамаш 4925 сомон шудагиай. 4925 сомон беустов. фақат маҳсулотош мақсад ки мо ҷабахмо накардагем. ба он хотир беустов 4950 сомон ан башни кардагем. нигоҳ кунед дар ҳами қимати 4925 сомон шудагиай. хай то плюс минус 4950 барои ягон 5-10 мил ягон чиза гирифтагем вош соз ба ёдам нест. хулоси гап ки зато як бор созиш кардагем. я ҳаёти намхел гӯш мекунем об мерава роҳат карда обозӣ мекунем. ина шува ша пардеса зато як ҳаёт ҳам набара 6 моҳ бара 1 солам бара зато конкретна обозӣ мекунем. хулоси гап бародарои азиз 4950 сум максимум дар ин баш рафтагия ки конкретна 7 метра
65 сантиметр то тай бушкаҳа яй полма болои кришаи бонгда кардамуш чӯй кардагиам меган ки бей бачун намешава бояд ба профил кунӣ ма як видео пафтанам мешава бародари азиз профил я ҳаёт барава и ҳеҷ нарава агар мисол 18 сол мерава то 18 сола бо умр боқӣ боша бо иншолла бо як бор дига ҳамчӯиш мекунӣ худохоста боша ҳамоқати аллоҳу акбар мақсад мебари мера як ҷони ғанимат дуда роҳат кард боқӣ зинда саломат бошед навора дастгирӣ кунед иншааллоҳ ҳар он чизе мехоҳед дар комментария бинависед мо навораша пеш метавонем